Санаи 11 март ҳамасола дар қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон Иди матбуоти тоҷик бо тантана қайд карда мешавад. Аз фурсати муносиб истифода бурда, ки имсол соли 110-солагии матбуоти тоҷик аст, бори дигар ҳамаи журналистонро, қаламкашонро ва онҳое, ки имрӯз бо анамин матбуоти тоҷик бо журналистика сару кор мегиранд, табрик мегӯям. Ба онҳо ҳамеша ҷасорат, матонат ва қалами тезро таманно мекунам. Бигзор шуморо дар соҳаи журналистика, дар соҳаи матбуот, телевизион ва радио пирӯзӣ, пешсафӣ ва комёбиҳои баланд интизор бошад. Табрик. ҳамкасбони арҷманд, журналистони муҳтарам, ҳамаи шумоёнро бо оди касбиятон, яъне рӯзи матбуоти тоҷик табрик намуда, ба ҳар яки шумоён саодати рӯзгор, тинҷуву оромӣ ва дар корҳои ояндаатон муваффақиятҳои беназаррасро таманно дорам. бигузор барои пешрафти давлати мо саҳми арзандаи худро гузошта бошед ва ҳамеша муваффақу комгор бошед. ба ифтихори 110-солагии рӯзи матбуоти тоҷик, ман барои ҳамкасбони азизи худам таманнои онро дорам, ки бигзор қаламашон буро бошад, бигзор ҳамеша ҳақиқатро инъикос кунанд, бигзор дарди ҷомеаро рӯшан созанд ва бигзор шуҷоъу далер дар касбу кори хеш бошанд. Гарчанде ки имрӯз яъне ҷои соҳаи журналистикаро блогнавис гирифтааст, вале набояд қалами худро журналисти ҳақиқӣ аз даст диҳад. Фақат ба пеш ва бурборию муваффақиятҳои шуморо хоҳонам.